Assalomu alaykum mardum, ma Parviz ay Нью-Йорк, мода соат 9. Рӯзка ба Кашерали Файруд монкад меҳмондорӣ хонаш да маърака мекардааст. Хонашон рафтистем, ба хабари нағзам фаҳмидем ки чемпион Лоиқ Раҷабов меомадааст, меҳмоншон будааст. Ҳавай да камерома гирифтам, гуфтам ҳамин якчанд савол доштум, дар дилум як-се савол доштум. Ҳавая барои шумо метуму насиб боша як видео дигар нашр мекунам дар бораи Лоиқ. Баъд мебинем чӣ хел зиндагии тоҷико, чӣ хел урфу одат монтаҳо ҳаст дар Америка, ҳамаи шумо да нишон метиҳем. Рафтем хайр. Assalamu alaikum, alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Якам репери тоҷик мекена мусиқи ранги ва незбро чӣ хеле мебинем ман патриотам ранги зотам ҳама зотам да ватана мембарам да таи потом ватанам бода ҳамата интизорайда ки ҷои набошӣ ту бро ватан якта ман бодам да ҳама ҷо дидам да зиндагӣ бисёр одама лекин бармегардам ба қафо ҳамеша барои ки дӯст медорам ватана тоқа ватанда ман метиҳам танма тоқа ватанда тира интизорам братка тоқа ватанда ман метиҳам танма тоқа ватанда тира интизорам братка. Ассаламу алайкум, алайкум, ассаламу алайкум, ассаламу алайкум, ассаламу алайкум, алайкум, ассаламу алайкум, ассаламу алайкум, ассаламу алайкум, алайкум, ассаламу алайкум, ассаламу алайкум, ассаламу алайкум, алайкум, ассаламу алайкум, ассаламу алайкум. Токи мезанам та пеши дил да дарани мама тира тоқана мемонам ҳамеша мехонам барои ты ки дони марам одамам да ватанай ҷонам боши ҳамзабонам хуш омадӣ ба душанбеи ҷонам марам интизорам ҳамата братя интизорам рост ман мехонам ҳамеша баҳри ватан ҳигапи ҳақ рост мехонам репи тоҷикира раги тупак ҳигапи ҳақ бро ҳамада мегум салом ина альбом брати мамон ҳама мусиқие ки мекина дили тира ором нака аблом ҳай ватанай ҳама мусиқи цени бро токи ҳастам мекунам бо месозам бо мусиқи бро ҳай ватанай ҳама мусиқи цени бро токи ҳастам мекунам бо месозам бо мусиқи бро. Ассаламу алайкум, алайкум, ассаламу алайкум, ассаламу алайкум, ассаламу алайкум, алайкум, ассаламу алайкум, ассаламу алайкум, ассаламу алайкум, алайкум, ассаламу алайкум, ассаламу алайкум, ассаламу алайкум, алайкум, ассаламу алайкум, ассаламу алайкум. подписчикои Парвиз ҳама вақт зинда бошин. Бир машқ кунед. Ина Лоиқ шуд чемпионам хуш омадед. Ака Лоиқ як савол дорам да. Ҳамин лапа ягуара мегам, барои чӣ меган лапа ягуара? Рост я худ вақте Қазоқистон да бор дадам, худам не в курсе. Ака тай лапа ягуар кличкаш да Америка бойза да гей немечи я вақт мегам ки немечи намхия короче я один из лучших титулов у них вариант хеле пустеса охи да Лоиқ Раҷабов мегам медуни мара вроде ма да Америка да ҳаёт бидагнестим ягон бойз хеле задагнестим немечан рукавай ҳамин ака аҳтам худаш нависта ман в курсе не ака аҳтам Хокиров тренер маълим аст тренер байгои саму ози да меҳмони тоҷикистон буда ака аҳтам мондага ки ман худам рост дига напрсидам шам хел рафт ба барои чӣ мондаё اگه بهترین مونده بهترین خودت هم معقول شده باشه شید نه شیردوگ نویستگیه دیگه باید کل کرده نمیشه ба Лоиқ шо барои бачаҳое ки ҳамин бисёр фанатои ҳамин шумоед ва фикр кунам ҳамин охирон бое ки шумо карден кати шурте зиёда аз 3 миллион тоҷик тамошо кардагия агар зиёд набоша дар тамоми кишвар дар тамоми ҷо куҷо намедонам омади инстаграмда ай 400 кас ай 500 кас зиёд тамошо кардеста буданд ҳар як каналда акусуш беҳисоб ва тоҷикистони худуш да чанд кас ё Россияда
ҳавай бародарода ту чӣ гуфтани масалан оянда чӣ кор кунанд спортсменҳои ёшда ина бачаода аввал худмда гуфтанем ки ман мисол набридум шумо мақсад ӯ аждат кардана ма бой нашид ки пояса гире мақсад ҳамара хистан ки ай худм сар кардаги одамои наздикум мақсад натонистум ки аждан нашуна васа апаодат кунам якумш деимш шне гумаро не не минадорӣ кардаш давад чанд бора ки минадорӣ ки ман рост дигар ма аввал нафаҳмидам аҳамият дода бошед ҳамин як ҳафта ё ки 10 рӯз ба бой мондана ҳамин чизо саршид ман наме мақсад уқа чиз эҳсос накардам ки иқа мардум атреагироватиам хеле чиз мекунам обични мерафтум хай менависанд хеле бисёр не 10 рӯз ба бой мондана ки яке мардум мақсад ай ҳама тараф чиз кардан чиз кардан мақсад барои мо мисол чизои суханои неку паддешка кес хеле чизо кардан дигар рости ая ҷиҳат чӣ шидум камтар наоборот перегружённый шидум камтар нервничать кардам да ответственность да хеле озодтар набудам ба ҳамин хотир и бародарам дар дил буд гуфтум ки сарм иногда мешавад да хеле вақте слишком нервничать мекунӣ камтар сарт хеле нагрузка мегирад гуфтум нагрузка камтар хеле нервничать кесам сабаби ки ҳариф чиз метарсине просто чӣ хеле мардум ҳама нужда дорад хай бо важное хто медонед ин ҳабиб буд қатикон бо ман нервничать кунира я метр ду зиёд проходам хе парто хоча дар коша ачон камисо ҳамин соб қабул настраиват кардем ки мо намаш хуб шиду боя хай набрид бой надодем мамоне ки набридем мешидам ки медодам победара шумо дидем не конечно вай травма кати бозӣ карда у қасе вай масад ҳар кас наметонад خرسانده‌اش نما خرساندی ما اوزون باید برابر دیگه بود خرساندی شده فقط اوز خود اومده همه خرساندی من همه این زاوکو علاوه تلفن نگاه می‌کنید پرچم برداشتگی خیلی بالا چیکار بسیار این همش گذشته وقت ما ان شاء الله دعا میکنیم که آینده با خوبتر شود دوجان همین چیزی که همین نشید الان میشه ابا ان شاء الله دفعه دیگه اما وقت اولش که سوق سلامت باشی صحت باشی دویم سلامت باشی ان شاء الله دیگه همش не лойхшоб историяи шумо ман хондум рости гап ай 2012 сар кардагим профессиональни карьерара ҳар кас да и хел чиз додагӣ нест да масалан дар давоми 7 сол уже финал да баромада масалан титулни боёда рости мо метонистем мисоли гап ки барвақтар бароем яки возможности америка омадан набуд ки на ҳар кас метонам мисоли аксари бародари ҳастам ма фикр мекунам ки ё грин карта бурдагиай ё ки спорт қатӣ ягон хел шидагиай мо ҳамин инам чиз кардем на возможност шид ки спорт қатӣ ина омадем баромад кардем агар ки мебуд ки шояд мо 2-3 сол пештар ки дар ҷо баромад мекардем ак ман намегӯм ки барои титул но баромад мекардем шояд болотар мерафтем шояд тоиҷа худо медонад ки возможност мебуд бо чиз буда баъд оянда шумо бо омада ҳамин америкада дальше машқ мекунӣ ё ки чӣ хел фаҳмиду германия дози машқ кардесен тайландам ки аст германия 6 муддат шуда германия нестам мерам инҷа клуб дорам клуб акбар масалан раё қатӣ маслиҳат мекунем ки куҷо барои ма бо фикр мекунем одамое ки дар дигар зало тамрин мекунам вора совет мепурсем ки куҷо да хубтарай агар бигӯям ки тайланд ама 2 бор будам рости хуба як бо мехоҳем ки ягон тавос созтараш да мисли не залои америкаву дигар ҷоҳо агар шавам хеле имконият агар розӣ шавам муоҷа қабул кунам мумкин бием дар америка ё ки бо ҳастай бародари гуфтеса ки канада бира дар канада мебинем насиб боша худо хоҳ баъд ҳамин любой спортсмен як мечта дорад масалан шумо боецен хай бисёриҳо медонем ҳабиб нурмагомедов ҳаст масалан макгрегор ҳаст тони ҳаст ягон хел фикр аст ки нисбати ҳамин хел ягон знаменитиё ягон рӯз ягон вақт бойда баромадан да ягон хел мечта дошти ҳамин хел масалан ман рости як бор барзгаро ки худ монасад барзгаро ки миравои амоне умумҷаҳонира
وظیفه خدمتی هست و در تلویزیون میدم پروسه من هم خیلی دادیلم دا این رنگی بسیار گاه هست این بچه‌های یاشده تو فکر میکنم که پروسه یکی رنگی از هم صحبت یا که از شناس باشیم یکی الحمدلله بسیار گاه خداوند هم خیلیش کرد وقتی می‌نام بکنیم درجه و بسیار هم آدماش هم خیلی عقیب موندن که تگذشت مقصد گذشت رفتن اینم بسیار آدمای بودن که یا فکر میکنم یا وقت فکر میکنی که تو فقط قطعش یا رسم بگیری امروز تو قطعش میزنی تو در حریفی یا تو بالاتر ایوی میشه برای همون انشاءالله ما امید وارم باوری دارم که همون آدمایی که امروز بسیاری گفت اگه حاضره ما بسیار وقت که سپرنیک نگاه میکنم آدم را خاطر ما او رو بینی و یا دوازی خیلی بسیاریش دورترم نه که سپرنیک نگاه میکنم انی که فنر ما او را که سپرنیک نگاه میکنم برای همون انشاءالله خدا خواهد روز гап нест лоишо хай вақти шумоам намегирем пага парвоз дорем шумо да парвози чӣ мегӯянд мягкие посадки мо ай тарафи бачаи америкага ягон дастгирӣ боша ҳатман мо фақат мақсад ҳастем дар хиёл накунед ки мо шуморо аёдмо мебурорем шумо ҳама вақт чемпионен барои мо одаме ки ин байрақи тоҷикистона мебардора ҳама вақт барои ҳамаи мо бояд як намуна я фахр боша шумо да хай гуфтивай будбориё насиб боша ами чемпионату да ягон титули вазби намегирем гап нест ака раҳмати калон барои интервю ами рӯз насибу тақдир монгаш кати лоиқи чемпион кати як 5 минута ҳамсӯҳбат шидем бо дастгирии маълим иҷа биёед ин маълим дастгиримон кард кати лоиқи як интервюча кардем барои подписчикои ма ягон сухани зинда нами подписчикои париҷон ҳама вақт дар алоқа бошем дастгириш кунем подписатсия кунем мо бо шумо ҳамкорӣ мекунем гап нест اینجا اون اکای محمد هم باشون میشناسن ویدیوی من دا غلطیدگی بود در اکای محمد این برات دوگون دا باشه از میشون میتیم تونا Alaikum Muhammad amegum come che da vatano come neste yakam reperi tojik mekena musiqi rangi man ezbro chi khale mebini ma patriotum rangi zotum hamma zotum da vatane memberim da taypotum vatano boda hamata intizore da ke joy nabushit bro vatan yakta ma bodam da hama jo didam da zindagi bisyo odama nekem bar megardam ba qafo hamesha baroy ki dost medorum vatana toqa vatanda ma metim tanma toqa vatanda tera intizorem bratka toqa vatanda ma metim tanma toqa vatanda tera intizorem bratka assalamu alaykum alaykum assalamu alaykum assalamu alaykum assalamu alaykum ака шерали мо ҳам хиравем ё боф ба абрат набиёем ма специально чизома мондум охирим ҳамсоя омада лоиқҷон як бори дигар раҳмати калон барои дастгирӣ бародар худи дар рӯи сафед раҳмати калон барои хизмате раҳмат азамат кай биё хонай азамат кати спор кардагем фифада обязательно видео мекунем ки мебра то пага нагӯед гап нест балдарум Assalamu alaykum, assalamu alaykum, alaykum, assalamu alaykum, assalamu alaykum, assalamu alaykum, alaykum, assalamu alaykum. Хебрачка, хорошо. Ака мама чхелен. Тоҷикистон зурая. ай чемпионам гусел кардем ина рӯи сафед будборӣ мехоҳем барои чемпион не акай давонам се сухан дошта барои подписчикои мо подписаться кунед канали Парвизда о беҳтарин ма мегӯм ки вай ғавсидина зан мегӯм вай бахр сир шуда
Ина маълим айда, маълим да ма вообще гап надорум. Ирус пага яка мероҷа махка мекунма да видео бирад ме. Маълим шо иншалло кая кай мактаби шумо там ки чемпионо меброя. خبر ندارم که همین دوی رجب از بود معلم شما خبر نداریم که من دو بود زنی شما دم زرخونه مشق کردیم ما شوگیر بسیار داشتیم برای مولای مراد لیکن همین موضوع ممکن همین بوجون است اینجا در من بوجون چمپیون شما بود در شوگیده که مایدار گرم من بچه شیرالی رحمانالی رو در دوستین چمپیون کنم ای گابنز بوجون انشالله ختم байрақ мебардем кардем иш чӯи мурад чӣ бача бача хилос майдак охи хилос ина чемпионои оянда бачаро дастгирӣ кунем братишко ятиш як пранкер шида намедонам чӣ гуштингир пранкер насиб бошад хай маълим чимос ман меёмдад майнасе не яке фанатои май ютуб канали моз минусо мангаб мезанад яке ака шерали я подписчик ма критики ягон критики канали ма не ман аз мебинам критикора мо анализировали не ака шерали я сета подписчико гуфтан ки ака шерали ра бор нишон те камера съёмка кина камераш хонаш меҳмондорӣ файрод кард чемпиона ини дастархона бине куҷое набошӣ бояд расму урфу одати тоҷикиро гум макун меган ин ами ака шералиам яке наситилои урфу одатае курпачара биуя бию ака шерали ака шералиҷон меҳмондорӣ кардак на чемпиона саломат боша ҳама вақт сарбаланд коримо кори واقعا شما هم همه بس شو 1 میلیون شو بود همه یوتیوب برای شما هدیه همه چی را بتیتا هدیه زلاتویش برای شما موفق گردونه همیشه سرور